Салом дӯстон, намедонам ки ғалабаи Марокашро бар тими миллии Португалия сенсатсия гӯем ё ин ки не. Бозӣ бо Хорватия буд, сенсатсия гуфтан. Рақобат бо Канада боз ҳам сенсатсия. Бозӣ бо Белгия ва онро ҳам сенсатсия мегуфтан. Баъдан ғалаба бар Испания дар марҳилаи 8-1 ва боз гап сари сенсатсия рафт. Шояд ин ягон ҳангома нест. Марокаш дастаи сахт будааст ки дар 9 бозии охир танҳо як голро сар додааст ва он ҳам автогол. Ин Атлетико дар солҳои беҳтарини худ мебошад. Голи Юсуф Ал-Насири албатта гуноҳи дарвозабон буд. Вақте аз дарвоза баромадан чунин бозии заифро дар дивизиони сеюми Мадагаскар ҳам намекунанд. Мо якбора ба шаҳри бозӣ гузаштем. Медонам ки шумо инро интизор будед, пас сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $800 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Бояд гуфт ки Сантуш дар қиёс бо Энрике кӯшиши тағйир додани бозиро карда буд. Ӯ ҳатто дар рафти бозӣ Фернандешро дар хатти дифоъ истифода кард. Маълум шуд ки Испания дастаи бад набуд. Португалия аз он беҳтар будааст, аммо Марокаш аз ҳардуяш беҳтар. Бозӣ бо Швейтсария бояд моро фиреб надиҳад. Он ҷо аввалин зарбаи Португалия аз ҳолати на он қадар хуби голзанӣ гол шуд ва дигар кори португалиҳо хеле осон гардид. Барои Португалия шахс он қадар зиқ намешавад, вале барои Роналдо метавон ашк рехт. Легенда арзанда набуд то охирин бозӣ дар ҷами ҷаҳон барои ӯ ҳамин тавр ҷараён гирад. Ашкори шашқатори ӯ баъди анҷоми бозии мардои оҳанинро ҳам ба гиря наздик карданд. Пеш аз берун шудан аз майдон Роналдо кадом нафареро ки ба тарафи ӯ омад як шатаи равғанӣ зад. Дар чунин ҳолатҳо чунон менамояд ки мухлисони содиқтарини Месси ҳам ба Роналдо раҳмашон омад. Акси шахматбозии Роналдо ва Мессиро дар хотир доред? Акнун тасаввур кунед ки он ҷо танҳо Месси аст. ҷоми ҷаҳон бе Роналдо идома меёбад. Финали Месси Роналдо нахоҳад буд. рӯзе Месси олӣ аст рӯзе Роналдо. айни ҳол рӯзи Месси будааст. Пас аз чанде метавонад баръакс шавад. Марокашро танҳо аҳсану офарин мегӯем. кулли Африқо бо онҳо буд. рақиби Марокаш дар даври нимниҳоӣ аз ғолиби ҷуфти Англия Фаронса бояд маълум мешуд. Бояд раҳмат ба Тучуамени гӯем ки ма зарбаи сахт ва голи ӯ Англияро кушод. онҳо маҷбур шуданд ки ба ҳамла раванд ва мо Англияи хеле дилчасп ва зеборо дидем. Букайо Сака, Ҷуд Беллингем, Фоден ва Кен зебогии ҳамлаҳоро таъмин карданд. Шоу ва Вокер нафаси Дембеле ва Мбапперо танг мекарданд. Пеналти дар қисми дуввум 100% буд ва иҷрои он аз тарафи Харри Кейн 200%. Пеналти дуввум 100% буд, вале иҷрои он аз тарафи Кейн 0%. Харри имконият дошт ки дар таърихи мунтахаби Англия беҳтарин нишонзан шад ва аз Руни пеш гузарад. Дар байни пеналтиҳои Кейн голи Оливе Жиру буд ки ғалабаи қаҳрамонҳои феълии ҷаҳонро таъмин кард. Харри Кейн ҳатман беҳтарин нишонзан дар таърихи мунтахаби Англия мешавад, аммо дар ин ҷоми ҷаҳон не. Волкер Мбапперо безарар кард, аммо Англия Фаронсаро натавонист. шинос шавед ҷуфтои даври нимниҳоии ҷоми ҷаҳон: Хорватия Аргентина, Марокаш Фаронса. нахоҳ такрори финали соли 2018-ро бинем. Барои Софиян Амрабад боз як бозии дигар дар сатҳи баланд гузашт. Ӯ диққати дастҳои топро ба худ ҷалб кард ва ин бо шарофати бозиҳои хубаш дар ҳамин ҷоми ҷаҳон мебошад. Агар шумо хабар надоштед, пас бояд гӯем ки як бародари дигари Амрабад ҳам футболбоз аст. ин Нордин Амрабад мебошад. ӯ айни ҳол 35 сол дорад. вақти тиллои ӯ паси сар шуд. акнун ӯ мехоҳад бародари худро ба дастҳои беҳтарин тавсия бидиҳад. Нордин Амрабад ба президенти ПСЖ Насир Алхелефӣ дар мусоҳиба бо Леквип ишора кардааст ки бояд Софиянро бихаранд. чемпионати ҷаҳон ба монанди лигаи чемпионҳо бояд дар маркази таваҷҷӯҳ бошад. дар ин ҷоми ҷаҳон айни замон Софиян дар маркази диққат аст. ӯ дар саҳнаи футбол баромади хуб дорад. ба фикри ман Амрабад бояд дар ПСЖ бозӣ кунад. тасаввур кунед агар Амрабад ва Верати якҷо бозӣ кунанд. аз ин рӯ Алхелефӣ агар беҳтарин бозингарро дар маркази майдон хоҳӣ, пас варианти беҳтарин бародари ман хоҳад буд, ишора кард Нордин. Софиян Амрабад кашфиёти ҳамин сол аст. Ливерпул ҳам беҳуда ба ӯ таваҷҷӯҳ надорад. дар хатти ниҳояи дифоии Мерсайдиҳо бозингари хуб ҷустуҷӯ доранд. баъд аз чунин натиҷаҳои олии Амрабад командаи клуб пешниҳоди худро барои Фиорентина аллакай омода кардааст. аслан гузаштаи Амрабад хеле аҷиб аст. ӯ як дифоъгаре буд ки умуман ояндаи дурахшон ба ӯ пешгӯӣ намешуд ва аммо Иван Юрич ба ӯ мавқеи беҳтарин дар майдон ёфт. дар корҳои дифоъкорӣ дар хатти нимҳимояи дифоӣ Амрабад хеле олӣ худро нишон дод, вале як мушкилӣ дошт. ӯ дар пас додан проблемаи ҷиддӣ дошт ва дар ташкил кардани ҳамлаҳо тақвияти онҳо заиф
буд. Имсол дар рафти мавсим дар дастаи Фиорентина ин ҷузъи бозиро хеле хуб кард. маҳорати олии худро ӯ ба мунтахаби Марокаш кӯчонд. аз ҳама муҳимаш он ки Амрабад қувваи асосии худро медонад ва аз худ истора наметарошад. тасаввур кунед ки ӯ бар муқобили киҳо дар ин ҷоми ҷаҳон бозӣ карду бартария дошт. дар рақобат бо Испания Амрабад дар маркази майдон Бускетс, Гави ва Педриро шикаст дод. дар бозӣ бо Португалия Рубен Невеш, Бернардо Силва, Бруно Фернандеш, Витиня Отавиньо бар зидди ӯ ҳеҷ кор карда натавонистанд. Нголо Канте дар мавриди ояндаи худ ба хулосаи амиқ омад. ӯ мехоҳад дар ояндаи наздик футболбози Барселона шавад. ҳарчанд таваҷҷӯҳ ба Нголо аз дастҳои дигар ҳам буд, ӯ дар ниҳоят маҳз Каталонияро интихоб кард. беморхонаи Каталония озод шудааст. барои ҳамин Канте саросимавор ба Барса рафтанӣ аст. қаблан он ҷо Дембеле ва Умтити тавобат мегирифтанд. онҳо ки акнун нестанд, духтурони Каталонӣ бояд ба муолиҷаи як нафари дигар машғул шаванд. шифохонаҳои Каталония барои тавобат беҳтар ҳастанд. он ҷо офтобист ва табиати хеле форам дорад. агар ҷиддӣ ҳарф занем, Канте футболбози хоксор аст, аммо айни ҳол 31 сол дорад. дар мавсими ҷорӣ умуман бозӣ накардааст. бори охир ин футболбоз 14 август дар майдон буд. тез осеб мебардорад. яъне Канте бозингаре шудааст ки осебпазир аст. сину солаш ба ҷои расидааст ва ҳамчунин практикаи бозӣ дар рафти мавсимро надорад. маълум мешавад ки чаро Челси дигар бо ӯ ниёз надорад. шартномаи Нголо тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. лондониё нияти тамдид кардани қарордодро надоранд. гуфтушинҳо байни клубҳо рафта истодааст ва ҷонибҳо метавонанд то охири моҳи январ дар мавзӯи Канте ба хулосаи амиқ бирасанд. дунё тағйирёбанда аст. агар қаблан Барселона бозингарони нолозими худро ба Челси медод, мисол Педри, Фабрегас, акнун баръакс Челси футболбозони нодаркорашро ба Каталония мефиристад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунааш наро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.